ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз мо ҳастем дар бозори Корвон. Пажарка дуюм рияд, пажарка дуюм рияд барои шумо чизои дузандагиро нишон медиҳем. Заказҳои шумо бисёр буд барои ҳамин чиз. Ина марамат бибинем барои пеши палто метрш 10 сомоной. Мехи пеши палто. Ина палто аста, ина иҷода бо фуразилин аста, пачка 16 сомон, ай 5 сомон сар мешавад. Ай 5 сомон сар мешавад, о 15 сомона. Инаи замоко ҳастанд, ай 35 дирам сар мешавад. 35 дирам сар мешавад, 50 дирам 1 сомон, 80 тин ҳамин хел. дона дора 35 дирам. Ина нигаҳ кинед. Я замаку марамат, ина каси да маъқулай биёя бозори Корвон пажарка медроен дуюм рияд миен то ахирша миен. ҳаминҷода ҳамин дуконҳо ҳастанд. инаи дурозтаракош ҳастай бо нархҳои камтарак бо қиматтара. 2 сума доранд, 2.5 сума доранд. ин дарозош ҳам хеле бо сар мешаванд. ина ҷода муҳро ҳастай одамое ки мехоҳанд зебоӣ парастанд, мехоҳанд ки мураддор бошанд. инаи 5 сумай, 5.5 сумай, 3 сомон. инаи 5 сомон. ина мурҳои марворӣ доранд, марворӣ монанд 5 сомона. инаи барои кирто, эмблемачо барои кирто, пешакҳои кирто да монданай. ҳамаи цветош аст. ё барои тоқидам часпонда мешавад, барои румолчам часпонда мешавад. нархошон 2 сомон, 3 сомон, 5 сомон. аям хел сар мешавад. анаҷа эмблемаи ҳамаи фирмо ҳастай барои ина киртотон агар базеб набоша мера мегирам мемона. оптомуш 5 сомонӣ сар мешавам. ё ина любой фирмара чиёш ҳастай, этикеткош ҳастай. шумо мегирен дузандагӣ ки мекунен даам пеши ҳаму футболка мезанен, беҳад базеб мешавад, хушрӯ мешавад. инаҷа сангчо барои ороишои пеши кирта тайёр кардагӣ, пачкача кардагӣ мондагиам 80 дирамӣ. оптум 80 дирам. 80 дирам донаш. намедонам чанд қадам мераса. як дона пачкача кардагӣ 80 дирам. неҷада брошко ҳастай барои пеш киртода мондан. инаи чизои пазалошни барои пеш киртода часпондан беҳад базебанд. ин метраш ба фикрам ина 25 сомон будай, пачкас қатъи 9 сомон будай. аптовиш хай шумо тақсим кунед, 25 сомон 9 метр будааст. ина ҷода ҳамаи чизо ҳаст барои инаи бо зарҳал чизо ҳастанд барои пеша карта. ё ина ёра метавонед ки сатрда бизанед. ина чизое ки сатрда мечаспонанд анамҷа фурӯхта мешаванд. материала мегиранд, мечаспонанд сатрда. метраки мехаранд. оптовиш 8 сомонай. якҷои 8 сомон мехарен, материала мехарен, амира мечаспонед, мешава румол. клеш тайёра, мегири мечаспониш, мечаспа, тамом, мешава румол. ина ҷода калобо ҳастай, ҳамаи намуди калобо ҳастай, риштаҳо ҳастай. инаи турой ҳастанд барои лави домани материалода мечаспонанд. نه метр дора. ноин савдо мекунед, ай 2 сомона сар мешава, мерава метраш ай 2 сомон, ай 1 сомон, ай 80 дирам.
ай 3 сом нағзош ай 3 сомонӣ сар мешавад метраш ки шумо метавонед дар инаби киртоатон бичаспонед, киртоатонро хушрӯ кунед. имена барои дузандахо иҷода бо ҳастай ранги пардори ина барои лавдоманиё, ина барои хонаи арӯс, барои ден раждени, барои киртода часпондан, детски киртода идода. марҳамат, касе ки дар канал обуна шидагӣ нест, обуна шавад, подписатсия кунед. ҳамин ҷое ки мо нишон додем дар бозори Корвон, дарвозаи Пажарка, дуюм рияд. ришта а 1 сум сар мешавад то 7 сомона, боқӣ сарбаланд мешавад то видеоҳои оянда.